ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. Тайни замон дар повороти Ленинград ноҳиярӯдаги қарор дорем. Дар ин ҷо худи гардиши Ленинград, болотар гардиши фабрика ва рост роҳ ба сӯи мосичи нишастшуми микрорайони шаҳри Душанбе ва аз ин тараф аллакай роҳ ба сӯи маркази ноҳиярӯдаги. Хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар ман ҳамин бино ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 7 ошона иборат аст. Хона имрӯзамон дар якум ошона ҷойгир аст. Бинои қариб ки аллакай тайёр карданд, каме корҳои сохтмонӣ мондагӣ ва бо ғишти пухта барои шудааша дӯстони азиз. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯши якхонага ба духонага табдил додагианд бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои навастройка. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Нархаш бениҳоят хуб аст дӯстони азиз, срочна фурӯхта мешавад. марҳамат шуруъ мекунем. дар ин ҷо чӣ хеле мебинед коридор, дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом, якум дуюм ҳуҷра ва ошхона дӯстони азиз. дар ин ҷо термекс аст, ҳоҷатхонаву ҳаммом, ин дӯстони гиромӣ коридор ва ошхона. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинед хона таъмири олиҷаноб дорад. ва ин дуюм ҳуҷра. нархи хона бошад 350 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст, аз ҷумла мактабҳо, садикҳо, бозорча, коллеҷи тиббиам на он қадар дур мебошад, бо транспортам умуман мушкил аст. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.